менен сүйлөштүңөр Россияда макул. Депутати Жогорку Кенеши Кыргызистон Жанарбек Акаев таваҷҷӯҳи худро ба он ки чаро дар заминаи паст шудани нархи нафт ва газ дар тамоми ҷаҳон нархи сӯзишвории кабуд дар Қирғизистон боло рафта истодааст нигаронид. Акаев чунин саволро дар ҷаласаи парлумон иброз намуд. Менависад Радиои Азаттик. Ёдрас мекунем ки имрӯзҳо Газпром Қирғизистон, ширкати фаръии Газпроми Русия ба тарофаҳои зерини газ мувофиқат дорад. 1 метри мукааби газ барои аҳолӣ 1763 сом ва барои шахсони ҳуқуқӣ 21,3 сомро ташкил медиҳад. Долларга алат 1 кубын. Келиши 165 долларга, а бизге 230 доллардан. Бояд қайд кард ки ширкати русии Газпром газро аз Ӯзбекистон мехарад ва барои 1000 метри мукааб ба Қирғизистон бо нархи 220 доллар мефурӯшад. Фарқ дар арзиши газе ки мустақиман аз Ӯзбекистон метавон харидорӣ кард, барои Қирғизистон 100 доллар барои 1000 метри мукаабро ташкил медиҳад. Рӯзҳои охир дар биржаҳои ҷаҳонӣ арзиши газ коҳиш ёфта 75-80 долларро ташкил дод. Жақсы жаманбы 2010-жылы биз коршинос Шаирбек Маматокторов мегӯяд ки ширкати Газпром газро бар Қирғизистон бо нархи гарон мефурӯшад. Газпроми Русия газро аз Ӯзбекистон бо арзиши 120 доллар мехарад ва ба мо бо арзиши 250 доллар мефурӯшад. Барои муқоиса, Тоҷикистон узви ҳамкории иқтисодии Авроосиё набуда, бо Ӯзбекистон шартнома баста газро бо нархи 120 доллар мехарад. Газпром ба Беларус газро бо арзиши 127 доллар мефурӯшад. Президент Александр Лукашенко нархро баланд мешуморад ва кӯшиш дорад онро то 90 доллар коҳиш диҳад ва ӯ ҳақ дорад, зеро дар бозори ҷаҳонӣ нархи сӯзишвории кабуд 75 долларро ташкил медиҳад. Оё дуруст аст ки дар пасманзари чунин нархҳо дар ҷаҳон Газпром фурӯши газро ба Қирғизистон бо арзиши 250 доллар идома медиҳад ва ҳукумати мо хомӯш аст? Мо дар бораи кадом иттифоқ ва дар бораи чӣ гуна мушорикат суҳбат карда метавонем, мегӯяд Маматокторов. Элки күчтүү төрага болсо, президентти тыйып койгонго укугу жетет.